ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Картигинский. Мошине ки мебинед дӯстони азиз, аз ана ҳамонҷо дарвоза сар мешавад. Айни ҳол дарвоза надорад, замине ки мегем хонаи фурӯши, заминаш анамхе ростаки анамихе 20 сотиқ замин аст дӯстони азиз. Хонаи фурӯши ана ҳамин ростаки аст дӯстони азиз. Дар он тараф бошад як ҷои падушка битон мондаган 40 сотиқ замин, 200 квадрат, 6 дар хона. 40 сотиқ замин аст дӯстони азиз. Ҳозир рафта аз пеш ба навор мегирем. Хоб, нашод светаш свети красни аст, паст яъни свет ҳаст. ин ҳамин ҷое ки мебинед, ан ҳамин ҷо канализатсияро уже овардаган тарафи Картигинский дӯстони азиз. Турба мекашем, канализатсия ҳаст. Об мушкилӣ надорад дӯстони азиз. Хоб, роҳ гуфтем ки аз ана ҳамонҷо сотиқ сар мешавад, дарвоза ана ҳамонҷо мешавад. Як лесенса ба тарафи бино мебароем, бинои дуошёна. Дар ин ҷо аз тарафи дасти рост мебинем дӯстони азиз, як агарот, дарахтои мевадиҳанда. Аз тарафи дасти чап анамхе дарахтои тута мебинем дӯстони азиз. Замин анамхе боло полни дар ана ҳамин 40 сотиқ медарояд дӯстони азиз. бинои главни ана ҳамин бино аст дӯстони азиз. бинои дуошёна, дар якум этаж як дар хона, дар дуюм этаж 5 дар хона аст. Як чайлови ангур ҳозир аз аввал баромада ба навор мегирем. хоб, аз сари роҳ аз якум ошона ба навор мегирем дӯстони азиз. Як подвал аст, дуюмги дар, як хонаи калон. дар дарунаш бошад як ҷои санузел аст дӯстони азиз. полни кафе, хоб, дар як мошина дидем ки як комната аст, подвал ва якто санузел. Ба дуюм мошина мебароем. дуюм мошина аз ин тарафам роҳ дорад дӯстони азиз. як зали калон, як комната аз он бар аст, аз ин тарафам даромада роҳ дорад. ҳозир охири бино меравем. як тапчан, як хонаи калони дигар. хоно калон аст дӯстони азиз. хонаи 9 метра 7 метра калон аст. дуюмги хона. خب در اینجا گفتیم که یک کاملاتای زلی کالونی داره است.
даре ки мебинем дӯстони азиз, дар аз он тарафам роҳ дорад, роҳи асосиш аз он тарафам, аз ин тарафам роҳ дорад. ду то хона аст, ба навор намегирем дӯстони азиз. ҳозир рафта аз пеш нишон медиҳем хонаро. ҳаминҷо дута комната аст, комнатаҳои калон калон аст дӯстони азиз. Ба навор намегирем, чизи чора мондаган комнатаҳои ремондор. дар ин ҷо як ҷои ҳамомхонаи дигар аст. инҷо бошад як ҷои подвала, анҷомхона. сеюмги дар бошад ҷои алобхона, бедонхона аст дӯстони азиз. ҷои дудидон. хоб, дар ин ҷо як бочкаи об аст дӯстони азиз, бочкаи калон. Обаш проблема нест. рӯзҳои наздик гуфта истодаанд ки обошонро мақсад пастяни мекунанд дӯстони азиз, канализатсияам гузаронанд, обам доимӣ мешавад. свети шаҳрӣ аст. дар ин ҷо мебинем як ҳавзи дигар, чоҳи дигар дорад, ҳавзи калони дигар. ростаки меравем ба сӯи боғ дӯстони азиз. дар ин ҷо як боғи плашадкаи калон аст, дарахтҳои мевадиҳанда. ана ҳамун падушкае ки гуфта будем дӯстони азиз. дар ин ҷо барои се хона калидор якто санузел фундамент бардоштагианд. инҷо метавонем ки мақсад дастши бардорем. ин ҷо як замини дигар аст дӯстони азиз, замини агарод кардагианд. дар ин ҷо ҳам мешавад як бинои дигар мақсад бардорем дӯстони азиз. дар ин ростаки мебинем ҷои дуто ҳоҷатхона, алоҳида алоҳида ҳар дуаш ҳоҷатхона аст. ана замин дӯстони азиз, аз роҳе ки баромада будем, аз ана ҳамунҷо ба анами дарахтҳои тут мешавад, ростаки то боло ана ҳамун дарахтҳо ба пеши ана ҳамун забор. ана ҳамин 40 сотиқ аст, 40 сотиқ замине ки гуфта будем. боду ҳавояш тоза аст дӯстони азиз. маршрут то пеши дарвозара бигем, маршруткое ки старексое ки дар сари роҳи жилмасӣ аст дӯстони азиз, то пеши хонаро мебиёянд, мақсад меёранд. масҷид дар наздикии анами хона ҳаст. мактаби 63 масҷид 60 метр роҳ аст дӯстони азиз. хоб дӯстон, як боргар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳ Мансур, кӯчаи Картигинский. 40 сотиқ замин, 200 квадрат, 6 дархона. нархи ин хона дӯстон $170,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстони азиз. номерҳо барои тамос 801 79 84 84 919 15 34 54 ватсап. занг мезанем, маълумоти бештарро соҳиби мулк мефаҳмонад дӯстони азиз. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем ва дар номерҳои поён буда муроҷиат кунем. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. заминош анамиҷо сар мешавад, ростаки то пеши мошина канализатсия овардаги анамиҷо шинондагиам. турбаро хоб карда канализатсия мақсад камбудӣ надорад. обам рӯзҳои наздик пастайни мекунам. ҳозираш да об дорам, бучка дорам, боз пастайни мекунам дӯстони азиз. хоб, раҳмати калон барои диққат.